мақсади пешгирӣ аз панҷшавии бемории сироятии COVID-19 дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе гурӯҳҳои корӣ фаъолияти бонизомро пеша карда, миёни сокинону меҳмонон корҳои фаҳмондадиҳиву дастурдиҳиро гузаронида истодаанд. шарҳи бештарро ҳамкорони мо идома медиҳанд. дар боғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи Абу Абдулло Рӯдакии пойтахт ҷаласаи ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз хуруҷи бемории сироятии COVID-19 бо баррасии ҳамаҷониба вобаста ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва истифодаи ҳатмии ниқоб дар пойтахт вазифагузориҳо барои идомаи фаъолияти корӣ доир гардид. дар ҷаласа роҳбарият ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва роҳбарону масъулони сохторҳои марбутаи шаҳриву ноҳиявӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки дар шаҳри Душанбе тадбирҳо ҷиҳати риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва истифодаи ҳатмии ниқоб бояд пурзур карда шавад. зеро мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки новобаста аз таъкидҳои табибону мутахассисон шаҳрвандон дар бархи маврид бениқоб гашту гузор менамоянд. аз ин рӯ дар шаҳри Душанбе корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ баҳри пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси COVID-19 аз нав ба роҳ монда шуданд. ҳамчунин гуфта шуд ки мавҷи навбатии сирояти COVID-19 чандин кишварҳои минтақа ва ҷаҳонро фаро гирифтааст ва ин раванд ҳанӯз ҳам идома дорад ва боиси нигаронии аҳли ҷомеа гардидааст. мутахассисон изҳор медоранд ки сабаби асосии панҷшавии ин бемории сироятӣ риоя накардани қоидаҳои беҳдоштиву масофаи иҷтимоӣ, беэътиноӣ нисбати саломатии худу атрофиён ва истифода накардани ниқоб мебошад. дар идомаи дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Сино кори худро аз корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон оғоз намуд. давоми чанд рӯзи охир мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе нисбати саломатии худ ва атрофиён фориғбол гардида дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, маконҳои серодам, бозору марказҳои савдо, боғу гулгашт ва нақлиёти ҷамъиятӣ аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намебаранд ки ин амал дар вазъияти хуруҷи мавҷи навбатии бемории сироятии коронавирус COVID-19 нодуруст мебошад. зимни наворбардорӣ дар корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон маълум гардид ки шумораи зиёди сокинон ба бозор бениқоб ворид мешаванд ва ҳамчунин аксарияти фурӯшандагони ин бозор низ бениқоб фаъолият менамоянд ки ин ҳолат боиси нигаронӣ аст. гуфтам метавона кафолат дода метавона ки ҳозир мо ҳамиҷа ҳама одамон даги саҳат аст. аъзоини гурӯҳи корӣ миёни сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида аз онҳо даъват ба амал оварданд ки дар ин марҳилаи хуруҷи мавҷи навбатии COVID-19 қоидаҳои беҳдоштиро риоя намоянд ва масъулиятшинос бошанд. бино ба иттилои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, сабаби асосии бистаринамоии беморон дар беморхонаҳо ин риояи нодурусти қоидаҳои беҳдоштӣ ва набастани ниқоб дар кӯчаву хиёбонҳо ва умуман ҷойҳои ҷамъиятӣ мебошад ки боис ба панҷшавии беморӣ мегардад. ҷиҳати ҳифзи саломатии шаҳрвандон ва пешгирии панҷшавии бемории коронавируси нави COVID-19 аз ҷониби ҳукумати мамлакат тадбирҳои мушаххас таҳия ва роҳандозӣ гардидааст. тибқи тавсия ва талаботи ҷоригардида оид ба пешгирии коронавируси нав COVID-19 гаштугузори шаҳрвандон дар кӯчаву хиёбон ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо ниқобҳои муҳофизатӣ ҳатмӣ гардида шаҳрвандонро мебояд пеш аз ҳама барои эмин нигоҳ доштани худ ва дар хатар нагузоштани дигарон ин қоида ва тавсияҳои духтуронро қатъиян риоя намоянд. ин навбат аз ҷониби сохторҳои дахлдори шаҳри Душанбе ситоди махсус таъсис дода шуда корҳои фаҳмондадиҳиву таблиғотӣ ҷиҳати пешгирӣ аз сироятёбии шаҳрвандон аз бемории нави COVID-19 дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт ба роҳ монда шуд. зимни наворбардории гурӯҳи корӣ аз маркази савдои Ганҷина дида намуда бо тоҷирону харидорон роҷеъ ба ин беморӣ ва гаштугузор накардани онҳо бениқоб маслиҳату машварат доданд. дар урфият мегӯянд ки табиби ман ба ғайри ман касе нест. аз ин рӯ сокинонро мебояд ки дар чунин вазъ ба ҳифзи саломатии худ бепарвоӣ зоҳир накарда аз тавсияи табибон кор бигиранд.